идомаи барномаи тилоти ахбор. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ дар самти тарғиби китобу китобхонӣ ва ҷалби бештари ҷавонон ба китобхонӣ махсус таъкид шуд. вобаста ба дастуру супоришҳои роҳбари давлат намоишфурӯши китобҳои тозанашр ки аз ҷониби нашриёти адиб дар шаҳру ноҳияи мамлакат идома дорад, ин навбат дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ доир гардид. дар ин намоишфурӯш беш аз 5000 нусха китобҳои тозанашр ки зиёда аз 150 номгӯйро аз адибони классику муосири тоҷик дар бар мегирифт, пешниҳоди дӯстдорони каломи баъдӣ карда шуд. гузориши Бобокалон Аминзода. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти тарғиби китобу китобхонӣ ва ҷалби бештари ҷавонон ба китобхониву китобдӯстӣ пешниҳод гардид ки ҳамасола озмуни фурӯғи субҳи доноӣ баргузор карда шуда ба он доираи ҳарчи васеътари ҷомеа ҷалб ва ҷиҳати ҳавасмандсозии ғолибон аз мактаб сар карда то мақомоти маҳалливу марказии ҳокимияти давлатӣ чораҷоӣ карда шавад. китобхонаҳо бояд ба маркази муҳими илму фарҳанг табдил дода шаванд. вобаста ба ин ба ниҳодҳои марбута супориш дода шуд ки ба хотири баланд бардоштани сатҳи маънавиёти аҳолӣ чопи китобҳои бадеиро зиёд намуда дар як сол хондани на камтар аз 5 китоби бадеӣ ва ҳифзи асарҳои адибони гузаштаву муосирро барои калонсолону хонандагон бароҳа монанд ва иҷрои онро зери назорати қатъӣ қарор диҳанд. вобаста ба ин дастуру супоришҳои роҳбари давлат намоишфурӯши китобҳои тозанашр ки аз ҷониби нашриёти адиб дар доираи озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ дар шаҳру ноҳияи мамлакат идома дорад, ин навбат дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ шаҳри Душанбе доир гардид. дар ин намоишфурӯш беш аз 5000 нусха китобҳои тозанашр ки зиёда аз 150 номгӯйро дар бар мегирифт, пешниҳоди дӯстдорони каломи бадеҳ карда шуд. бо ташаббуси ҷаноби олӣ ва масъалаҳои ба пеш гузоштаашон китоб аз амборҳо берун бароварда мешавад, корвонҳои китоб ташкил карда мешавад ва инак яке аз нашриётҳое ки ба ин масъала бештар диққат додааст нашриёти адиби вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон аст ки мо шоҳиди баъзе маъракаҳои савдои китоби он мешавем ва имрӯз ин маърака дар театри опера ва балет гузашта истодааст. бинед ба китоб хондан чӣ қадар мардуми бисёре омаданд. лозим аст ки китобхонаҳо кораш хубтар баромонда шавад. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии бевоситаи роҳбарияти олии давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди фарҳанг, махсусан нашри адабиёти бадеӣ, тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. китобҳое ки дар ин солҳо ба нашр расиданд, фарҳангу тамаддун ва худшиносии миллиро фаро гирифта, насли ҷавонро ба худшиносӣ, эҳсоси гарми ватандорӣ ва рӯҳи озодпарастӣ тарбият менамоянд. нашриёти адиб низ дар ин самт истисно набуда тавонист дар ин муддат китобҳои зиёдеро аз адибони классику муосир бо дизайни наву замонавӣ ва дар сатҳу сифати аъло бознашр намояд. эълон шудани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ низ ки бо иқдоми бевоситаи пешвои миллат баромонда шуд дар тарбияи насли ҷавон барои овардани ин қишри ҷомеа ба адабиёту фарҳанг нақши муассир мегузорад. аз иқдоми мазкур нашриёти адиб низ ин амали фарҳангдӯстонаро пеш гирифта аксияи мазкурро роҳандозӣ намуд. имрӯз мардум бо шавқи беандоза ба ин намоишгоҳ ҳозир шуда адабиёти дӯстдоштаашонро харидорӣ намуданд. иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллат ҳамон муҳтарам ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон боз ҳам ҷавонон ва наврасон ба китобхонӣ шавқу рағбатшон зиёд шуд. аз ҷумла мо ҳам имрӯз омада якчанд китоб гирифтем то ин ки буда ва фарзандонам аз ин китобҳо мутолиа намоянд ва дониши худро сайқал намоянд. бояд таъкид кард ки ҳамкории нашриёти адиб бо вазорати идораҳо ва корхонаву муассисаҳои ҷумҳуриявӣ дар заминаи ташвиқу тарғиби китоб дар ҷомеа аллакай ба ҳукми анъана даромада бо ҳадафи таблиғу ташвиқи ватандӯстӣ, ҳифзи ҳуввияти миллӣ ва тарбияи насли наврас, муаррифии адабиёти даврони истиқлол амалӣ мегардад. бояд гуфт ки миллати тоҷик аз қадим ҳамчун миллати тамаддунофару соҳибкитоб шинохта шудааст ва китобхонию китобдорӣ ҷузъи муҳими фарҳанги тоҷикон дониста мешавад. Бобокалон Аминзода, Баҳодури Истам, Мақсади Мақсад, Ахбор.